дар ҷараёни сафари корӣ дар вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ангурзори хоҷагии деҳқонии Дӯстии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дидан намуданд. хоҷагии ангурпарварии Дӯстиро оилаҳои Муҳиддиновҳо ва Тоҳировҳо аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бунёд намуда, имрӯз зиёда аз 10 нафар аъзои ин ду оила дар майдони тогзор ба ангурпарварӣ машғул ҳастанд. зимни шиносоӣ бо фаъолияти тогзор, хоҷагидорон ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки хоҷагии ангурпарварӣ соли 2015 дар ҳамкорӣ ва бо истифода аз таҷрибаи бои токпарварони шаҳри Турсунзода бунёд карда шудааст. масоҳати умумии хоҷагии ангурпарварии Дӯстӣ 3 гектарро ташкил дода, дар он 1000 бех ниҳоли ангури навъҳои ҳусайнӣ, шоҳона, ғалаба, ҳусайнии сиёҳ ва дигар намудҳо пеш аз ҳама барои таъмини бозори дохилӣ ва ҳам содирот нигоҳубину парвариш карда мешаванд. хоҷагидорон аз он изҳори қаноатмандӣ доранд, ки аллакай 2 сол ин ҷониб аз ин тогзор ҳосили фаровони ангур ба даст оварда истоданд. соли гузашта ҳосили аввали ин майдони тогзори навбунёд 25 донаро ташкил дод. имсол бошад ҳосили ангур дар майдони тогзори хоҷагӣ хеле фаровон буда, интизор меравад, ки ангурпарварон дучанд ҳосил мегиранд. мавриди зикр аст, ки парваришу нигоҳубини ангур дар хоҷагии Дӯстӣ аз рӯи таҷрибаву анъанаҳои миллии ангурпарварии халқи тоҷик бо истифода аз талаботи агротехникии пешрафта ва муосир, аз ҷумла усули интенсивӣ ба роҳ монда шудааст. тогзори хоҷагӣ дар 10 рӯз 1 маротиба об дода шуда, ҳамзамон ба тариқи пошидан бар зидди ҳар гуна касалиҳо ва ҳашарот коркарди кимиёвӣ гузаронида мешавад. дар 1 сол 2 маротиба майдони тогзори хоҷагӣ пурра кор кард ва бо озуқаҳои минералии ҳосилафзоянда таъмин мегардад. ҳамин хоҷагии деҳқонии токпарвариро мо бо рифиқам 2 оила, оилаи Муҳиддиновҳо ва Тоҳировҳо бо ангурпарвари номдори шаҳри Турсунзода Сотволиев Алиҷон бунёд карда барпо кардем. бо дастгирии ҳамин кас ангурпарвари Турсунзода, шаҳри Турсунзода зиёда аз қариб 900 ҳазор бех ниҳолӣ, ки аз шаҳри Турсунзода оварда шинонида шудааст, бо навъи ҳусайнии сиёҳ, шоҳона, победа. мана соли гузашта гӯем қариб 25 тонн аз ҳамин тогзор ҳосил гирифта ба бозори маҳаллӣ баровардем. вана имсол худо хоҳад аз инам зиёд мешавад, бо аввалаш барои бозори маҳаллӣ, баъд барои содирот равона кардан ба ана инҷо ташкил кардем. соли 2015 ино қата ҳамкорӣ кардем. 1000 бех ангура ниҳолаш оварда шинонда кардем. инҷа чӣ хел меша, чӣ хел нефи, ҳардумон фикр кардем. ин фикри мо туғри будааст. инҷода ҳосилаш мана соли гузашта мана ҳосилгирӣ имсол бо ҳосили мо соли гузашта зиёд, 2 баробар ҳозир зиёд. навъҳо, навъ ҳусайнӣ, навъ шоҳон, дамски сиёҳ, дамски сафед, президент, чӣ хеле манда набуд боша, ҳамаша оварда шинода мекард. мо аҳли хоҷагии деҳқонии Дӯстии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз он хурсанд ҳастем, ки имрӯз дар ҷараёни сафари корӣ ба вилояти Суғд пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз тогзор дидан намуданд. аз дастгириҳои ҷаноби олӣ мо хеле миннатдор ҳастем. барои иҷрои дастури супоришҳояшон мо дар оянда боз ҳам кӯшишҳои зиёд менамоем. рушди соҳаи кишоварзӣ, соҳиби замин гардидан, пешрафти кору фаъолият ва беҳтару хубтар шудани сатҳи зиндагии ҳар як деҳқони тоҷик дар мисоли ангурпарварони хоҷагии деҳқонии Дӯстӣ натиҷаи сиёсати хиратмандонии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қабул ва татбиқи барномаҳои давлатӣ дар соҳаи боғу токпарварии ҷумҳурӣ мебошад, ки аз ин ҷиҳат аъзоёну ангурпарварони хоҷагӣ низ ба сарвари давлат сипосу миннатдорӣ баён доштанд. зимни суҳбат бо хоҷагидорон, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
аз кору фаъолияти ангурпарварон ҷамъоварии ҳосили рӯйда дар тогзори хоҷагӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, барои боз ҳам зиёд кардани майдони тогзори хоҷагӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ, ба роҳ мондани нигоҳубину парвариши навъҳои дигару ҳосилхези ангур, зиёд намудани ҳосилнокӣ ба масъулони хоҷагӣ маслиҳатҳои муфид доданд. мувофиқи маълумот, ҳоло дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров масоҳати умумии тогзор 3029 гектар буда, аз он 2521 гектараш ҳосилдеҳ мебошад. ҳама майдони тогзори ноҳия ба тариқи интенсивӣ бунёд карда шудааст. ҳар сол дар ноҳия то 50 гектар майдони кӯҳнашудии ангур аз нав барқарор карда мешаванд. инчунин дар майдонҳои нав тогзори тарзи бунёдашон воиш, яъне хавозавӣ зиёд шуда истодааст. дар тогзорҳои ноҳия зиёда аз 60 навъи ангур парвариш ва нигоҳубин карда мешаванд, ки ҳосилашон фаровон аст. ангурпарварони ноҳия соли гузашта 10 000 тонна ҳосил гирифтанд. ҳосили интизорӣ дар тогзори ноҳия имсол дар қиёси соли гузашта чанд маротиба бештар аст. дастранҷи ангурпарварони ноҳия асосан барои таъмини бозори истеъмолии дохилӣ ва баъдан ба содирот нигаронида шудааст. барои то фасли зимистон нигоҳ доштан ва баъдан ба бозор баровардани ҳосили тару тозии ангур ва умуман дигар меваю сабзавот дар ноҳия 9 сардхона фаъолият доранд. илова ба таъмини амнияти озуқаворӣ дар бозори истеъмолии дохилӣ, маҳсулоти кишоварзии ноҳия ба кишварҳои ҳамсоя ва хориҷи дуру наздик содирот карда мешаванд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 3024 гектар тогзорҳо мавҷуда, аз он 2569 гектараш ҳосилдеҳ мебошад. айни ҳол бо дастури супоришҳои асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззими миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри баланд бардоштани боздеҳи замин тогзорҳои ноҳия васеъ ва аз нав барқароркунӣ гузаронида шуда истодаанд. имрӯз аз тарафи пешвои муаззими миллат яке аз хоҷагиҳои деҳқоне, ки дар он дар майдони 3 гектар тогзорҳои ҳавозавӣ бо истифода аз таҷрибаи пешқадами токпарварони шаҳри Турсунзода бунёд карда шудааст, вуҷуд гузаронида шуд. чихеле ки мебинем имсол ҳосили фаровон аст. мо ният дорем ки нисбат ба соли гузашта ҳосили бисёртар гирем. тогзорҳои ноҳия аслан дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳотии Дадобои Холмаътуф ва ҷамоати деҳотии Исмоил ҷойгир буда, ҳамасола зиёда аз 50 гектар тогзорҳо аз нав барқарор карда шуда, навъҳои ба содирот нигаронида шуда, шинонида шуда, парвариш карда шуда истодаанд. қобили зикр аст, ки дар заминаи татбиқи амалии барномаҳои давлатӣ солҳои охир дар вилояти Суғд садҳо гектар майдони тогзори нав ба тариқи интенсивӣ бунёд карда шудааст. дар баробари ин ҳамасола боз даҳҳо гектар тогзорҳои аз ҳосил монда аз нав барқарор карда мешаванд. доир ба рушди барномаи давлатии соҳиби Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон имрӯзҳо олимони соҳиб токпарварии вилоят ва аз он ҷумла ҷумҳурӣ барои ба вуҷуд овардани навъҳои нави беҳтарине, ки потенсиали баланди содиротӣ доранд, ба ҳамин нигаронида шудааст ва имрӯзҳо дар боғи коллексионии институти боғдорӣ зиёда аз 200 навъ дурагаҳои ангур парвариш ёфта истодаанд ва ҳамасола аз 20 то 25 номгӯи навъ дурагаҳо омӯхта шуда, бо пуррагӣ омӯхта шуда барои деҳқонон пешниҳод мекунанд. мана инчунон ки дар намоиш имрӯз дида истодаед, 18 навъҳои ангуре ки имрӯз дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пухта расидааст, ҳамин мавсимаш мебошад, дар намоиш гузоштагӣ аз қабили ҳусейни сафед, ҳусейни сурх, ҳусейни сиёҳ, таговӣ, мухчалонӣ, расмӣ, соҳибӣ, кишмиши сафед, кишмиши сиёҳ ва якчанд навъҳои беҳтарин. ва чунон ки тибқи дастури супоришҳои ки дар назди олимон истодааст, мана барои офаридани навъи дуррагии ангур, ки ҳам падарашу ҳам модараш ин навъҳои ичкемар ва навъи ҳусейни сурх мебошад, ва барои ба вуҷуд овардани ҳамин навъе ки имрӯзҳо дар талаботи бозори ҷаҳонӣ, хусусан Аврупо, ва ҳамин хел сараш майдатар, яъне ҳамин 200-300 грамм вазн дошта бошад ва ҳам ҳамин хел тунук бошад. ҳамин хел баъбе мозе мана омода кардаги комиссияи навсанҷивӣ пешниҳод мекунем ва барои номгузорӣ карда ҳамчун дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Суғд ва ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноҳиябандӣ кардан мо пешниҳод мекунем. хурсандиомад дар ҳамин аст ки солҳои охир дар вилоятамон хусусан дар соҳаи токпарварӣ тағйиротҳои ҷиддӣ маълум истодаанд.
مثلا بنیاد تاک‌های اینتنسیوی خیلی روش کرده است که از آنها خیلی حاصل بلندی با صفت صادراتی نگهداری گرفته شدند. در ولایت ما در حاضر زیاده از 11000 گکتار تاکزار موجود است که اساساً تاک‌پروری ناحیه‌های تاک‌پروری ولایت ما باباجان غفورов استراوشان دیوشتی کنی بادام اشت به حساب می‌روند که در اینجا خیلی تاکزارهای نوع‌های بسیاری خلقی و محلی ما خیلی بسیارند. از علمان که حساب کتاب کرده شده است که موافقی تاجیکستان زیاد از 60 نوعی محلی موجود است که آنها یکی از بهترین ها در تمام جهان گویان خطا نمی‌کنیم. برای اون که چنانکه که دیده استادم خود در تاکزار استادیم که طرز وایش بنیاد شده است نوع حسینی خلق تاجیک می باشد که اون برای صادرات و برای نگهداری خیلی موافق می باشد و اون برای بلندبرداری اقتصادی دولت و خلق خیلی اهمیت کلان دارد. سالهای آخر مسئولیت متخصصان در ولایتمون کاملا تاک‌پروری فرق کرده شده است. چنانکه که طرز وایش حاصل دارش بسیار صفتی حاصل خیلی بسیار که می شود برای همین از طرف حکومت جمهوری ما سروری دولتان به این ساحه خیلی توجه علاهیده اعتبار جدا کرده شدند. برای اون که حاضر تاک‌های کهنه که موجودند اصلا حقیقتا حاصلی کم یافت می شود. تا طرز کهنه در عمودی در سمچی بتونه می باشند. طرزهای نوی که حاضر چنانه که آن در آمده است و بسیار شده در ولایت در جمهوری خیلی اون رشد کرده شد. هر سال زیاده از در ولایت اون زیاده از 50 گکتار تاک‌های کهنه ویران کرده شد. بجز اون تاک‌های نوعی طرز وایشون از نوعهای حسینی سرخ، کشمیش، طایفی، گلابی بنیاد کرده است. خیلی آنها درآمدزا میشن و حاصلناکی آنها خیلی زیاد میباشند. تاک‌های نوعی که در جمهوری ما موجودند برای نگهداری و برای صادرات خیلی موافقند. یکی از اینها طایفی گلابی، کشمیش سیاه، کشمیش سفید. باید همین را قید کنیم کشمیش سیاه، کشمیش سفید برای خشکانیدن خیلی موافق می باشد که اون در تمام سال برای تامین نمودن اهالی خیلی موافق می باشد. مثال طایفی گلابی برای انتقال دادن برای دور، برای صادرات، برای نگهداری خیلی موافق. حسینی که تمام نوعهای بسیارش که در تاجیکستان ما پرورش می‌یابند آنها هم برای نگهداری هم برای صادرات خیلی موافق می باشند و آنها از خود در وقت موسم دوران نشریات 20 تا 25% قند به خودشان ذخیره میکنند که قندهای زود هضم بوده به انسان خیلی فایده کلان دارد. در ناحیه تابع جمهوری ما خیلی این طرز وایش خیلی رشد کرده است. حتما کارمندان علم، کارمندان ساحه دهخانه خواجگاه دهخانی با آنها علاقه زیست دارند. با هم به دهخانی های ترسون داده هم به کارمندان علم که آنها علمان اساسنات کرده از تجربه خود با آنها مصلحت های خود رو میتیند از طرف اگریسیون از طرف متخصصان این تاک‌پرور رو مصلحت های خود رو با هم عوض می نمایند و ساحه تاک‌پروری رشد کرده ایستاده است و رشد میکند در آینده.